Салом YouTube, салом тамошобинони азиз. Имрӯз тасмим гирифтем ки барои ҳама он шахсоне ки хоҳиши омӯзиши компютер ва барномаҳои онро доранд, дарси кӯтоҳмуддати онлайнӣ пешкаш намоем. Дар барномаи омӯзишии мо якум компютери фардӣ ё ПК аз кадом қисмҳои асосӣ ва кадом қисмҳои иловагӣ иборат аст. Вазифаи ҳар як қисми он дар алоҳидагӣ. Сеюм тарзи дурусти ҷамъкунии қисматҳои асосии компютер. Чорум тарзи дурусти ҷамъкунии қисмҳои дохилии блоки системавӣ, тарзи гирён кардан ва хомӯш кардани он. Шашум настройка кардани BIOS барои установкаи барномаи Windows. Ҳафтум установка ва настройкаи барномаи Windows. Ҳаштум шинос шудан бо мизи корӣ. нуҳум пайдо кардани шрифти тоҷикӣ. даҳум иваз намудани тема, сурати мизи корӣ ва разрешени экран. ёздаҳум сохтани папка ва ҷойгиркунии он. дувоздаҳум муайян намудани параметрҳои асосии компютер ки барои установкаи бозӣ ва программаҳо лозим мебошанд. сенздаҳум установка кардани барнома ва бозиҳо дар компютер. чордаҳум пурра нест кардани барнома ва бозиҳо аз хотираи компютер. понздаҳум комбинатсияҳои асосии дар клавиатура. шонздаҳум истифодабарии барномаҳои стандартии Windows. ҳабдаҳум истифодабарии барномаи интернет. ҳаштдаҳум истифодабарии барномаи MS Word. нуздаҳум истифодабарии барномаи MS Excel ва бистум истифодабарии барномаи MS PowerPoint мебошанд. марҳамат, тамошо кунед, омӯзед ва саволҳои иловагӣ бошанд дар комментарияҳо пешниҳод намоед.